Маҳсулот 3D вариант. 3D варианташ. Ман рус дуяш. Рус дуи, на? Ҳар рӯз 30 квадрат бурда ду нафар басай 60 квадрат ба. Аз 30 сомон зиёдтар даромад кунед аз як квадраташ. 80 кило. Ба ҳузур вазни ма чӣ хеле гуфтем 80 кило амира. Ака шумо 80 кило я? Ман шумо 80 кило. Мо ина таги мошин ма монда эксперимент кард. Норсой ҳайда. Манзила мегӯем Самарқанд шаҳар, ориентир кӯйна запчас бозор. Омадан занг занам, ман буром худам буромда стричатка мегирам. Ҳа, самхела? Ёд донам бесплатно ака. Ҷои хоб, ҷои хоб метиҳад, хурду хӯрок шама. Се маҳал овқатам метиҳем. Ва ёд доданашам дохили ҳамин нархҳо мешавад. Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз бародаро мо омодагием заводи қолабҳо, яъне қолабҳои термоплиткаву қолабҳои брусчатка ва бардюрҳои брусчатка. Бо акаи Иззатулло мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем. Ассалому алайкум, акаи Иззатулло. Саломаттон назд. Шукр, раҳмат. Ана акнун акаи Иззатулло, инҷа чанд намуд чи аст ассортимент, як фаҳмонда гузарем барои қолабҳои фасад. Соли гузашта 6 намуд доштем. Ҳозир ассортимент сал бисёр кардем. Ҳозираш ба 11 намуд 11 намуд ассортимент қолаб дорем. Иншоалло бо мебурод. Иншоалло бо мебурод. Ман дождик. Дождик. Намуди дождик, а? Дождик. Кирпич. Кирпични. Кирпич. Размерошам я бора гап зада. Размер 25 ба 50. 25 ба 50 размерош. 25 ба 50 размерош. Соне ман 20 ба 40 аст. Ҳоло ягон касба нест, фақат якта дамон ҳаст. Соне 60 ба 30 аст. Яки калонаш аст. Ина объекти давлатӣ гирифтааст. Объекти калон дамон Самарқанд ба Ӯзбекистон домо бозайсин. Ҳамин чиза. Бисёр ҷоба вайзайсин. Хоб, ака, ина сифатошон чӣ хел? Сифаташ ака 100% гарантия метиҳем. Сифаташ ба қолабо талчинеш ғасб. Хоб. Ина дамон 2 сол боза корфармон сас одамо. Аккуратне. 2 сол. Я қолаба 2 сол кор метиҳад. Қолабоя блескаш ба эътибор тед. Блескаш. Блескаш 100% блескоша. Ман бори буромдаги маҳсулотда ваяш. Маҳсулот 3D вариант. 3D варианташ. Ман рус дуяш. Рус дуи, на? Ин травентинки буромдаги вай. Чиз. Овозча бинед, шиша барин тангаз медонад. Бародаро, нигоҳ кунед. Пушташ пенопласт. Пенопласт 3 см, травертин 1 см, а? Хоб, ана акнун ака Иззатулло намуди корша фаҳмонед. Намуди кораша, кораша. Аз чанд квадрат сар кунед, чанд кас кор мекунад, чанд сум расход меравад? 60 квадрат қолаб гиран агар. 60 квадрат қолаб гиран. Рӯзаш ба 30 квадрат бор тайёр маҳсулот бурда метавонад. Истеҳсол карда метавонад. Ду рӯз ба як мебуроранд. Масалан, имрӯз задед, пага не, паги дигар қолаб ҳуй мекунед. Ҳар рӯз 30 квадрат бурда метавонад. Ду нафар басай 60 квадрат ба. Ду нафар, яъне як рӯза 30 квадрат истеҳсол карда метавонад. Ҳамту. Ина як квадрати маҳсулотамо дамон 80 ҳазор пули ӯзбекӣ ба ғалтсаз. Ин мешавад где-то 70 сомон. 70 сомон хараҷот мешавад барои як квадрат. Ин 70 сомон чӣ медарод ака? Рабочий, рабочий, питаниш, налог, свет ҳамаша ставкаги дани ҳамин ба. Дани ҳамин ба. Ҳама расходош хати 80 суми ӯзбекӣ. 80 сум барои як квадраташ. Ӯзбекӣ як квадраташ. Фурӯхтанаш 120 ҳазор фурӯхтааст. 120 ҳазор, яъне дар Ӯзбекистон ҳамин қадар фурӯхта истодааст. 40 ҳазор чисти соф фоида шаст. 40 ҳазор. Дӯстони азиз, ина чӣ хеле ки гуфтем, аз як квадрати ҳамин маҳсулот шумо метавонед аз 30 сомон зиёдтар даромад кунед аз як квадраташ. Қолабҳои бурчатка мо. Хоб, қолабҳои бурчатка чанд ассортимент ҳаст? Салкам 200 намуд қолаб дорем. Салкам 200 намуд ассортименти қолабҳои брусчатка. Эксклюзив ном дорад. Ин варианти эксклюзив. Ман Самарқанд ном дорад. Ин Самарқанд, мана нигоҳ кунед, чӣ қадар нақшҳои хушрӯ дорад. Истанбул ном дорад. Бисёр ака намуду ҷудоям бисёр. Очабача аст. 200. Мон дамон арабик мегӯем, мардуми тоҷик очабача мегӯянд. Очеш ин бачиш. Очабача мешавад. Ин ҳама қолабҳо мо сифаташ экспортный вариант ака ин. Экспортный вариант, яъне сифаташ хуб. 100% гарантияш ҳаст. Аввалан чанд кило мебардорад ами ака? Чанд кило мешумо? Ман таи 80 кило, қариб 80 кило. Ман болошу буред канам на? Ана ози дӯстони азиз болои ҳамин баромада нишон медиҳем. 80 кило. Ба ҳузур вазни ма чӣ хеле гуфтем 80 кило амира. Ака шумо 80 кило я? Ман шумо 80 кило. Ина таги мошин ма монда эксперимент кардаги. Таги мошин. Таги мошин бо. Дӯстони азиз, ина амира ма ози таги мошин, яъне ҳаминҷа худшон я лабо дошта, таги ҳамин монда ба шумо нишон медиҳем. Тамошобинони азиз, ина чӣ хеле гуфтем ози таги мошин мемонем, мошин айбодаш мегузарад, сифаташа мегирем. Нортой ҳайда. Ягон чӣ накарда. Ягон ҷо шикастагӣ нест. Аз сифаташ дилтон пур бошад. Сифаташ на. Ина дарунтон бошад. Ана акнун акай Иззатулло масъалаи доставкаш. Доставка дорем ака. Касоне ки нав ҳамин корро сар мекунанд, ягон маълумоте надоранд. Ҳавоё чӣ хел шароитҳо ҳаст, ҳавоёро я фаҳмонда бигзарем. Агар корро нав сар мекунам гӯнгар, ҳамиҷа мебиён, номеромо мемонед. Манзилро фаҳмонда бигзарем. Манзилро мегӯем Самарқанд шаҳар, ориентир кӯйна запчас бозор. Омадан занг занам, ман худам буромда сипечатка мегирам. Хоб, биён, ҳамиҷа полный лаборатория хона ҳаст, нишон додам ку. Лаборатория хона ҳамиҷа ба полный ёд метиҳем. Хоҳам фасада ёд метиҳем, хоҳам брусчатка ёд метиҳем. Яъне дохили ҳамин нархҳои қолаб шумо ёд доданашам ҳаст, ҳам хела? Ёд додан бесплатно ака. Ҷои хоб, ҷои хоб метиҳад, хурду хӯрокшам, се маҳал овқатам метиҳем. Ва ёд доданашам дохили ҳамин нархҳо мешавад. Одами сал мушуд ку зеҳнаш тез. Як рӯз ба ёд мегирад ака. Як рӯз ба ёд мегирам. Мардумо ҳаст, мардуми Тоҷикистон бисёр мебиён. Мебиён якта расвори масалан ман фасада мекунем ку шу ҳамту видео мегиранд. Якчон нависта мегиранд. Рецепт ман худам нависта метиҳам рецепт. Шуд ман ёд китам мегӯям. Ман дар кор нема инҷа ду рӯз се рӯз мондагиам фоида надорад мегӯям. Яъне тез ёд мегирад, тез ёд мегирад. Оддӣ содда ҳаст бародаро. Сифаташ масалан, сифаташа гуфтед, гапатонро буридам. Сифаташ ака боромо ғасб мана 100% гарантия дорад. Ман таги мошин ба монда нишон метиҳам. Ҳама боромо экспортный вариант. Дани ҳама Ӯзбекистон баям экспортный вариант. Дигар боро кати боримон качество фарқ дорад. Аз барам сал нархамоям фарқ дорад. Яъне сифаташам фарқ мекунад, баробари ҳамин нархашам фарқ мекунад. Масалан, маҳсулоташон чизҳои гарантийный. 100% гарантия дорад. Lexus кати Mercedes чӣ фарқаш аст? Дуяшам мошин ку, инам қолаб, ваям қолаб, лекин сифат ба фарқ дорад. Ана акнун ака Иззатулло маҳсулоташонро як ҷо мегиранд. Маҳсулоташон дар Тоҷикистон ҳаст. Ҳама чизашон мон адресшонро метиҳем, контакташонро метиҳем, ҳамҷо мегиранд. Яъне химикат, хока, санг, вибратор, бод мишалка, чизе дар кор бошад, яъне ёфта метиҳем. Он чиз муаммо нест. Ҳамин бизнеса чанд сомон қатъи саркунад мешавад ака? Хоб, фасад ба инқа пули калон дар кор нест. Масалан, бет 60 квадрат қолаб гиред ҳеҷ пул намешавад. 60 квадрат қолаб гиредгар $1000 ҳам намешавад. Қолаб худаш, қолаби худаш $1000. Як мишалка мегиранд, вибростол мегиранд, тамом. Инқа пули калон нест. Неки дӯстони азиз, шумо агар ассортимента калонтар кунед, бод ҳамин савдотон хубтар мешавад. Не фасад мефурӯшен, мана чиё мефурӯшен, брусчатка мефурӯшен, бордюри брусчатка. Чӣ қадар ассортимент бисёр боша, ҳамин қадар иншоалло бизнесотон соз меравад. Касоне ки чӣ бизнес кунам гуфта фикр карда гаштагӣ ҳастанд, ина ба шумо бизнеси тайёр. Экспорт мерафтаги чизда, мехе упаковка мекунем. Анам хеле упаковка карда метиҳад, заказ карда. Лимча мекардем. Лимча ка рой мекардем. Боро лимча ҳуй шуда, данош ҳуй шуда, ҷазир шо рафт ва ё қамон додем. Ки масалан мешканад, рад, рад дур. Мешканад, гардан дар гардани мо, дар каллаи мо. Якта қолаб, ягон бишкана, ягон дефект шавад. Қолаб ҳамто вай шуд, мешканад, ҳамто якта расм мегиранд, дамон рӯи монад, мо худамо бесплатно ҳамон одамро мерасонем ҳамон чиза. Вастанавид карда метиҳем. Вастанавид карда метиҳем. 10та бошад 10та, якта бошад якта мерасонем. Беҳтарин ака. Манам хеле упаковка меравад. Ман хеле заказ кунам, хеле упаковкаи хушрӯ карда рой мекунам бародаро. Ака ҳозир таи лабо монда эксперимент кунем. Бемалол, ҳа. Таги лабо монда эксперимент кунем, худатон гӯҳ мешед. Ака Равшан, бита лабо айтасиз ака. Ҳуҷраи лаборатория омадем, яъне хонаи ёдгирӣ. Ина ба мо лозим мешавад якта мишалка, вибростол Баъд ана акнун ака чӣ маҳсулото лозим мешава? Хоб, ин бизнес ба хоб брусчатка, хоб фасадге, мешалка дакор мешавад, лозим мешавад ин вибростол. Вибростол. Хоб, баъд травентин ба мана травентин санг дакор мешавад ака. Сангаш. Ин ёфтан мешавад. Тоҷикистон ба ҳам ҳай. Тоҷикистон ҳам қумаш мешавад, иш қумаш. Қумаш. Ай маҳсулоташ ҳам Тоҷикистон ёфта мешавад. Ҳа, ҳама чиз ҳаст. Тоҷикистон ҳама чиз ҳаст. Химикат меравад, ки рангнот хоҳад, рангнок меравад, ранг дакор мешавад. Тоҷикистон ҳама чиз ҳаст. Сони мехоҳад стеллаж дакор мешавад, полка, мо полка мегӯем. Стеллаж дакор мешавад, ҳа. Любой чиз ки созад мешавад. Фақат ваяша урунаша нол када созам ба яккаҷа ваяшадга бурак мешавад. Нолка ма ман ино ҳозир одамо омдаги, масалан зада нишон додаги мо, манам хинка, манам ман қолибо ҳаст хоҳед, як шоҳика нишон тиям. Ҳо, як шоҳика нишон тиям. Шоҳи мухнем. Ҳо, ина пенопласт. Пенопласт. Ин ба тарафи чиз ваяш аст, девола фасад ягон чиз дакор неста. Масалан штукатурка ё кирпич чизеку ягон чиз дакор нест. Теравинти масалан ҳам ту худаша зада рафтан мегирад. Баъди девол ё кладка метавонед якбора ҳамин чиза чӣ кунед. Ин ҳоле қоқ нашудааст. Ин камтар ҳоле тар аст. Қоқшаво бо саб сафеди хушрӯ мешавад. Қоқшудагиш. Ҳозир инам қоқшудагиш чӣ хел саб сафеди хушрӯ шудагӣ. Як ду соат мистод ку ҳамин свет мешавад. Саб сафед мешавад. Саб сафед аноқи ҳамеш ҳамеш як рецепт. Мана ин 1 сантиметр ваяш, ҳа? 1 сантиметр, 1 сантиметр ваяш, 3 сантиметр пенопласт. Ҳа, мана пенопласташ мана ин чиз, мана 3 сантиметр мешавад. Хоб, ин бародаро дар автоида авто намегзаронад, хунукида хунукӣ намегзаронад. Ин устоиро баъди задан 10 сол гарантия метиҳад. Шумо бо дили пур задан бигиред, 10 сол иншоалло ҳамин чиз хизмат мекунад, айвайда зиёдам меравад, не ки 10 сол гарантия метиҳад ба ҳамин. Ана акнун вибростол чанд вол қати кор мекунад? Ака Иззатулло? Хоб, инда 220 шам аст. Се фазагишам аст. Як ҷо меёбам ба одамо ки харидорӣ кардан? Хоб, агар аз Самарқанд гирифта мерангун ҳамин ҷо ёфта метиҳем. Не, ман ба Тоҷикистон ёфта тегон, аз Тоҷикистонам ёфта метиҳем. Номерошонро метиҳам, худошон гап мезананд. Беҳтарин. Хоб, дӯстони азиз, ида шумо да 220 волта маъқул бошад, 220 волта, 380 волта бошад, 380 волта тайёр карда метиҳад вибростол. Мишалкаша манам хел. Не ки мишалкаша тавсия додаистанд ки 380 волташа тайёр кунед, коротон тез меравад. Ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидестед, ассортиментҳо бисёр. Шумо метавонед бо дили пур ака Иззатуллоро номероша мемонем. Хоб, заказ кунед. Агар ёд гирифтани бошед, омада ҳаминҷа ёд гирифта худтон мерен. Касоне ки аз ҳамон ҷо ё ки ай муҳоҷирата метавонед заказ кунед, бо дили пур доставка карда метиҳад. Хоб, каналҳои моро тамошо кунед, дастгирӣ кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Барои шумо наворҳои хуб хуб мебурорем. Саломат бошед, дӯстони азиз.